ассалому алайкум, хуш омадед. Имрӯз дар барномаи мо хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд, заруранд, мефурӯшанд. Агар шумо бори аввал бошен, ҳатман лайка монед, подписатсия кунед, мо сар мекунем. Видеоро сар мекунем. Ай квартираҳо кадоме агар ки беквартира боша, беҷои хоб боша, як кас мада суратоша равон кард, гуфт ки мо квартира сдават мекунем. Гуфт дар Москва мега метро Дмитриевский Донское че короче ҳамхели метро буде, ду комната буде, дар як моҳ 40,000 рубл. Ина бародаро, кадоме агар ки квартира дар кортон боша, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Сехонага дар сеюм ошёна 95 квадратный метр дар райони шаҳри Туз, пеши бозори марказӣ. Чорхонагашам кини мега мешавад мега. Кухни, ванна, туалет отдельная мега. Аз ду тараф мега балкон дора мега. Ана мега нархаш $14,000 мега. $14,000 мега. Аз номи канали шумо гап занад мега, бояд чи маслиҳат мешавад мега. Ина кадом агар гирифтанӣ бошен $14,000 аз номи канали ма гап бизанед, агар ҳамнафас бо арзон мекунад. Ина бардоро, агар харидор бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Имо, WhatsApp ҳаста. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Старый аэропорт, дуюм гузаргоҳ, афзалӣ. 3 сотиқ замин, 5 дархона ҳаст. 2 кухни, 1 ҳоҷатхона, 1 ванна ҳаст. Инеми хеле короче, чӣ хел шумо дар сурат дидестен, инеми хеле короче, инеми хеле хонаҳо ба зеб ништияк. Нархаш $50,000. Ина $50,000. Агар харидор бошӣ, аз номи канали ма гап зан, бо камтар арзонтон мекуна. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ, 4 сотиқ замин, 2 дархона ҳаст. 1 калидор, 1 ҳаммом, короче 1 газхона ҳаст. 1 ҳоҷатхона ҳаст. Бо плюс 3 дархона, 1 кухни, 1 баня, бетонош рехтагиай. Хона гирдиш маҳкамай. Дарвозаҳош замонавиай. Оби чашма, оби канал равонай. Ба пеши хона мега. Ҳамин оби ки чашмае ку, ҳам ба пеши хона мега меравад. Ремонти хона мега миёнае мега. Ина нархаш $150,000 сомонӣ. Ина $150,000 сомонӣ. Хеле хеле да хонаҳо. Агар шумо харидор бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Имо, Viber, WhatsApp ҳастанд.